Маркази продюсери Диловари Мизроб ва Суруш Медиа тақдим мекунанд. 3 апрел соати 18 дар Кохи Суруш шоми эҷодии Умед Негматов таҳти унвони «Умед Фэшн Шоу» дар меҳмонии ситораҳои эстрадаи тоҷик Сурайё Қосимова, Шабнами Сурайё, Фарзонаи Хуршед, Нигина Амонқулова, Шабнами Тоҷиддин, Зулайхо, Шабнами Собирӣ, Меҳрнигори Рустам, Хайриддини Шариф, Зайнура Пулодова, Рӯзибеки Файзалӣ, Ситораи Кароматулло, Нозимҷони Юсуфзод, Ҳаётои Муминова, Сурбон, Сарвиноз Юсуфӣ, Зафар Абдуалимов, Шаҳнозаи Рустам, Эмомалӣ, Азиза, Фараҳманд Каримов, Манижаи Сабо. Ҳамкорони шом: Азим Продакшн, толори мардонаи Эверест, Айрон, Beauty Face of Таджикистан, Мери Мейкап, Афган Смарт. Дастгирии иттилоотӣ: телевизиони Душанбе HD, Радио Ҳамсадо, Радио Азия Плюс ва ҳафтаномаи Оила. Телефонҳо: 93 502 38 89, 93 430 92 92. Марҳамат ба «Умед Фэшн Шоу».